And we were really encouraged by the country's leadership and the президент ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон имрӯз зимни конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо аз ҷомеаи ҷаҳонӣ даъват намуданд, ки барои ҳифзи пиряхҳо тадбирҳои тахирнопазири қатъӣ андешанд. дар ин радиф сарвари давлат барои коҳиш додани раванди обшавии пиряхҳо пешниҳод намуданд, ки ҷомеаи ҷаҳонӣ ба баландбардоштани сатҳи огоҳии ҷомеаи ҷаҳонӣ оид ба нақши ҳаётан муҳими пиряхҳо дар таъмини захираҳои обӣ, ошомиданӣ ва ҳалли маҷмӯи масъалаҳои рушди устувор диққати махсус зоҳир намоянд. ҳамчунин бо ҷалби фаъоли олимони паҷӯҳишгарон, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва дигар ҷонибҳои мантиқадор барои ҳалли мушкилоти обшавӣ бо суръати пиряхҳо ва оқибатҳои фарогири он тадбирҳои зарурӣ андешида шавад. бояд гуфт, ки конфронси мазкур ду рӯзи дигар низ идома хоҳад ёфт. ҳамчунин президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон пешниҳод намуданд, ки бо мақсади бартараф намудани оқибатҳои иҷтимоию иқтисодии обшавӣ бо суръати пиряхҳо, аз ҷумла таъсири он ба дастрасӣ ба об, ҳифзи амнияти озуқаворӣ, истеҳсоли нерӯи барқ ва ҳифзи мероси фарҳангию табиӣ, татбиқи иқдоми дастаҷамонаро амалӣ намоянд. аксари чораҳо ба ҳифзи пиряхҳо равона шуда бо тадбирҳои марбут ба ҳалли мушкилоти тағйирёбии иқлим ҳамоҳанг ва наздик мебошанд. бинобар ин зарурат мусоидат ба давлатҳо дар татбиқи барномаҳо ва стратегияҳои мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим, аз ҷумла дар минтақаҳои осебпазир, тавассути равишҳои ҳамгироӣ аз қабили низомҳои огоҳсозӣ, пешакӣ ва коҳиши хатари офатҳои ба миён меояд. аз ин рӯ истифодаи самаранок ба ҷалби захираҳои молиявии фанӣ барои татбиқи амалии ташаббусҳо барои ҳифзи пиряхҳо ва саҳмгузорӣ дар бунёди эътимодии байналмилалии ҳифзи пиряхҳо муҳим ва саривақтӣ баён гардид. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамзамон қайд намуданд ва пешниҳод намуданд, ки стратегия ва барномаҳои амал дар сатҳҳои миллӣ ва минтақавӣ ба хотири наслҳои оянда таҳия ва татбиқ гарданд. барои инъикоси ин чорабинӣ зиёда аз 500 нафар хабарнигорон аз шабакаҳои бонуфузи телевизионии давлатҳои мухталифи олам сафарбар гардиданд. итминон дорем, ки рӯзноманигорон бо иштирок ва инъикоси мушкилоти обшавии пиряхҳо дар огоҳ намудани тамоми башарият аз хатари нобудшавии пиряхҳо саҳми арзанда мегузоранд. ҷумҳурии тоҷикистон ба масъалаҳои ҳалли проблемаи обшавии пиряхҳо аҳамияти калон медиҳад. аз ин рӯ дар ҷойҳои баргузории конфронс барои кори намояндагони воситаҳои ахбори оммат тамоми шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. рӯзноманигороне, ки дар конфронс номнавис шуда буданд, имкон пайдо намуданд, ки барони ҳаятҳо, коршиносон ва намояндагони доираҳои илмие, ки проблемаи обшавии пиряхҳоро меомӯзанд, суҳбат намоянд. боиси хушнудӣ аст, ки даъватҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон оид ба аҳамияти ҳифзи пиряхҳо шунида шуда, ҷомеаи ҷаҳонӣ мушкилоти доғи ин масъаларо дар ин конфронси байналмилалӣ баррасӣ хоҳанд кард. итминон дорем, ки рӯзноманигорон бо иштирок ва инъикоси мушкилоти обшавии пиряхҳо дар огоҳ намудани тамоми башарият аз хатари нобудшавии пиряхҳо саҳми арзанда мегузоранд. бинандагони гиромӣ, конфронси сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо дар кохи Сомон идома дорад ва аз ҷаласаҳои пленарӣ ва ҷаласаҳои алоҳидае, ки дар ҳошияи ин форум баргузор гардида истоданд, дар нашрҳои баъдӣ низ маълумоти муфассал пешниҳод хоҳем кард.